муроҷиатномаи ширкати барқи тоҷик ба мардуми кишвар. ҳамватанони азиз, чунонки медонед, дар кишвари мо оби дарёҳои кӯҳӣ манбаи асосии истеҳсоли нерӯи барқ мебошад. яъне ҳаҷми истеҳсоли барқ ба ташаккули оби дарёҳо алоқамандӣ бевосита дорад. дар навбати худ ҳаҷми оби дарёҳо ба шароити обу ҳаво ва дигар омилҳои табиӣ вобаста мебошад ки имконияти амалии пешгӯии онҳо хеле душвор аст. бо фарорасии мавсими тирамоҳу зимистон ва бар асари омилҳои зикршуда, яъне камшавии захираҳои об дар ҳавзаи ташаккулёбии дарёи Вахш, инчунин сол ба сол зиёд шудани талаботи аҳолӣ ва соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодии мамлакат, норасоии мавсимии нерӯи барқ ба миён меояд ки амалӣ намудани тадбирҳои иловагиро дар самти истифодаи сарфакаронаи захираҳои энергетикӣ тақозо менамояд. аз рӯи ҳисоби мутахассисони соҳа, соли ҷорӣ низ норасоии мавсими нерӯи барқ дар ҳаҷми беш аз 1 миллиард киловатт-соат пешгӯӣ карда шудааст. ҳоло обанбори нерӯгоҳи норак то нуқтаи ниҳоӣ аз об пур карда шудааст. қобили зикр аст ки маҷрои дарёи Вахш дар тобистон ба ҳисоби миёна аз 2000 то 2200 метри мукааб дар як сонияро ташкил дода, ин нишондиҳанда дар фасли зимистон ба 150-200 метри мукааб баробар мешавад. бинобар ин барои истеҳсоли барқ дар мавсими зимистон асосан оби дар обанбор захирашуда истифода мегардад. бо дар назардошти пешгӯӣ шудани норасоии мавсими нерӯи барқ, эҳтимоли то баҳор басанда намудани захираҳои об дар низоми энергетикии кишвар ба миён омадааст. ҳамзамон бо ин, таҷрибаи солҳои қаблӣ собит менамояд ки ҷиҳати омодагии хуб ба мавсими сармо анҷом додани корҳои таъмиру профилактикӣ дар шабакаҳои барқӣ яке аз масъалаҳои муҳим мебошад. аз ин рӯ, аз ҷониби мутахассисони ҷамъиятҳои саҳомии шабакаҳои интиқоли барқ ва шабакаҳои тақсимоти барқ бо мақсади ба давраи тирамоҳу зимистон пурра омода намудани иншооти энергетикӣ дар рӯзҳои нисбатан гарми фасли тирамоҳ дар як қатор зеристгоҳҳо ва хатҳои интиқоли барқ корҳои таъмир гузаронида мешаванд. амалисозии ин тадбирҳо имкон медиҳад ки шабакаҳои барқӣ ба давраи тирамоҳу зимистон дар сатҳи хуб омода мешаванд ва оби сарфагардида дар мавсими сармо барои таъмини шабонарӯзии аҳолӣ бо нерӯи барқ истифода мегардад. ҳамватанони азиз, ширкати барқи тоҷик ва ҷамъияти саҳомии шабакаҳои тақсимоти барқ ҳеҷ гоҳ хоҳишманди маҳдуд кардани интиқоли барқ ва бебарқ мондани мардум нест, вале имрӯз вазъият ҳаминро тақозо менамояд. бинобар ин, аз ҳамаи шумо хоҳиш менамоем ки дар ҷои кор ва дар манзилҳои истиқоматиятон аз нерӯи барқ сарфакоронаву оқилона истифода баред ва барои дар мавсими зимистон ҳарчи бештар бо барқ таъмин шудани кишвар бо нерӯи барқ саҳм гузоред. яъне сарфакории ҳар яки мо дар рӯстои мусоид боиси дар мавсими сармо шабонарӯзӣ бо барқ таъмин шудани хонадони ҳамаамон мегардад.